Журай Валерий Аматович соли таваллуд 10 июни 1986 зонаи Душанбе тақрибан соли 2004 мақтаи миёнаи рақами 88 буд карда будам. Баъд аз ӯ ба сафари корӣ ба Москва рафта будам. Соли 2009 омадам, занг гирифтам. Баъд дар донишҷӯи Славянӣ дохил шуда будам. Дар он ҷо 2 сол таҳсил карда будам. Баъд партофта рафтам. Факултети ҳуқуқ. Баъд партофта рафта будам ба тиҷорат машғул шудам. Дар шаҳри Бишкек дар бозори Дордӯй онҷо тиҷорат мекардам. Баъд аз он мисол корро барор нагирифта буд, омада будам ба Тоҷикистон. Соли 2014 сол ба сафари Европа рафтам корӣ. Шаҳри Швейтсарияи шаҳри Берн. Дар он ҷо ки мисол корам барор нагирифт, бо як шаҳрванди Русия, Чеченистон вохӯрдем, ҳамсуҳбат шудем, шинос шудем. Баъди вай омадам мо дар Москва тақрибан чанд қай кор кардам, ки ҳамин шаҳрванди Россия, шаҳрванди Чеченистон ба номи Иброҳим буд. Соли 2015 сол ҳамсуҳбат шудем бо мессенҷери WhatsApp. Баъд аз ӯ вай маро даъват кард, ки ба Туркия биём. Ман ба Туркия омадам тақрибан моҳи апрели 2015 сол буд. Барои кор шумо дидам. Барои кор. Ки хати шумо хӯрам тарафи Швейтсария, тарафи Европа равам ба кор. Хати ҳамин ҳамсуҳбат шудам, ин маро гуфт, ки ба Сурия рафтам. Образованияш доктор буд. Ман ба Сурия рафтаистам гуфт. Хай даъват кард, ҳар хел наворои видеоӣ ишон дода буд, ки мисол мерем хай наздаи кайфуро медарои, кайфуро мебарои. Баъд аз ӯ ҷо баъд мерем Швейтсария. Баъд маро ҳамсуҳбат кард бо як шаҳрванди Тоҷикистон, номаш Мусъаб, бо лақаби Мусъаб. Рӯси Шодихон ваҳдат буд. Хати аввал хай ҳамсуҳбат шудем. Ваям маро хеле даъват кард, як ба мессенҷери Зело аст, ба вай пайваст кард. Аз ӯ ҷо ҳамон одамое, ки дар Сурия буданд, шаҳрвандҳои Тоҷикистон, Маҳмуд Муҳаммад буд, Собир, вай бо хеле даъват карданд, ҳар хел наворо пахтанд. Баъд дар Туркия Мусъаб омада маро гирифт, аз гостиницаи Белде овард ба хонааш. Дар он ҷо ба 4 кас моро равон кард ба Сурия. Баъде ки мо дар дохили Сурия паспортомро гирифтам дар Истанбули Туркия, ман гуфтам, чӣ бо паспортам мегирем мисолигам. Ман гуфтам, ки ҳамон наздикии граница дам, ин паспортам метиҳем дашуда. Кайки фуротон мегӯи, кайки фуротон мегӯи, ранги дигар давлатода ҳамчун ранги масалан ягон шаҳри Эморати Дубай мепарем мебиёем. Мо фикр кардем, ки хел медароем. Хай ба дохили Сурия шудем, аз он ҷо бо як мошин омад, бисёр одамо хай дар як хонае ки овардам, хеле зиёд одамо буд. Аз он ҷо баъд гирифтам дар як микроавтобус бо як пикапи Туружда Дешека мондагӣ, Туружда Дешека, моро гирифтам ба шаҳри Рақа овардам. Дар ӯ шаҳри Рақа як ба ном Абусаид, як шаҳрванди Тоҷикистон буд, зодаи қатмолзамини Кӯло буд. Омад моро гирифт, 12 нафар ҷудо кард, дигаро ки зиёда як 26 нафар будем. 12 таи моро гирифт, гуфт моро гуфт мо Ироқ мебарем ба шаҳри Мосул. Гирифта овард ба шаҳри Мосул, дар як хонаи як дошнама буда, мисол хонаи дошнама. Дар ҳамҷо дарси яъне исломӣ гузаштем тақрибан як моҳ. Баъд дар вай гирифтам будам муаскари ҳарбӣ, силоҳо, ҳар хел силоҳоро омӯхтам. Баъд ки мисол ёра мо гузаштем, аввалан савол кардам, ки мисол ки ҷанг меравад, ки кадоми мисол снайперист меравад, чиз. Баъд ҷудо кардам, моро ба доктор овардам, ба таълими докторӣ. Ва ман
омадам дар шаҳри Мосул як центральни больница буд, дар онҷа хеле зиёд касалиҳо раниние ки меомаданд, практика мекардем, намҷа нигоҳ мекардем, практика мекардем, мо чизе ки намефаҳмид мисол мехондем дар онҷа, ёд медодам дарс. Ва ба ҳамин тақрибан як моҳ аз практика мо гузаштем, фаҳмидем, баъд самостоятельно дар ҳамон больница баъди ҳамин дар онҷа баъд кор кардам, ман кира овардам, полковник Гулмурод Ҳалимова. Баъд онҷа ман хати аввал ёдам мисол бувофурӯш шиношидем. Дар пош осколка задагӣ буд. Онҷа вақте ки осколкаро мегирам, мебиёрам дар ҷои мо тақрибан 11 рӯз аввал табобат мекунем, нигоҳубин мекунем ки пош варам мекунам. Пош варам мекунам, баъд гипсаки мекушоем, аномия шудагӣ, як рентген рӯй мекунем, рентген мебинем ки як осколкаи майдаи дигар дар ҳамон артерияи хунуш, дар артерияи рагаш мондааст. баъд айсад мебарам, ҷарроҳӣ мекунам, мебиёрам, тақрибан як моҳ, 40 рӯз онҷа табобат мегирам. Абузар буд, Исфарагӣ, як лидери калони масъул буд. Баъд вай Абусаид буд, яъне пули ҳамон давлат дар дасти авай буд, тақсим мекард, мисол одамое ки медаромаданд, мебуромаданд. Абусаид тоҷик буданд. Баъд дигар миллатҳо меомаданд, чечняу, чизо лидерои калоншон меомаданд, хабар мегирифтанд. Хеле одамо буданд, мисол бисёр меомаданд, хабар мегирифтанд. Баъд тоҷикҳо хеле зиёда меомаданд, хабар мегирифтанд, мерафтанд. Мисол ҳамҷа буданд ки бисёриҳое ки меомаданд, мегуфтанд ки мо ҷанг намерем, ҳавайҳоро мегирифтанд, маҷбурӣ рӯй мекарданд. Як зулм буд дар сари як мисол нафари дигар. Мебурданд маҳкам мекарданд, то мненияш нагардад, мисоли гап нагардад ки ман тайёр, ман мерам ҷанг, ва ҳуй намедоданд, ва мегирифтанд маҳкам мекарданд. Баъд бисёриҳое ки одамое ки меомаданд, ҳамидурун хона медоданд, мисол қатъи заношон буданд, мегирифтанд хона медоданд ҳавайҳоро ки дилшон пир шава, як система тайёр карда буданд, дилшон пир шава, хичон мерафтанд ҷанг. баъде ки дар онҷа кишта мешуданд, меоварданд заноу кӯдакҳои вайро мебурданд, як ҷое ки мисол 40-50 нафар зано ҳамҷа мемонданд. дар онҷа баъд зан ба зан туғрӣ намемед, барои як қошуқ ҷанг мешаванд, мисоли гап, барои як шина ҷанг мешаванд, кӯдакчи барои як памперс ҷанг мешаванд. баъд оварда ҳамҷа бо система тайёр карда буданд, оварда суратҳоро нишон медоданд, суратҳои яъне ҳамон амирои калонҳоро ки мисол шавҳар буд. баъд мегирифтанд ҳавайҳоро шавҳар медоданд, кадомиш рӯзӣ нест, рӯзӣ аст ки маҷбур мегирифтанд ҳавайҳоро шавҳар медоданд. як ҷои ҳамин воситаҳоро ман дидам, мисоли гап санҷида ба чишми худам ки дидам ки ҳис кардам ки ҳамҷа ҷои ноҳақӣ аст. баъд саволшон медодам ки мисол ҳамин оружиеҳоро шумо ки ҷо мегирифтед? мегӯянд хайр ҳамин самолётҳои Америка меомад, бояд дар солдатҳои Эроқ мепартовд, не ки ҳамин чиза дар мо ғалтида. хайр ҳамин логикаст ки бошад ҳамин фикр мекунад, вақте ки мисол самолёт ки омад, вай координат дорад ки ҷое ки маъқул аст, ҳамҷа намепартояд. не ки ҳамин чизо ама дурӯғ буданд, моро то медоданд, мефаҳмонданд ки мисол ҳамин хеле чизо. баъд бозорҳо буд, раб мегирифтанд одаморо, мисол мегирифтанд мефурӯхтанд. нархи мисол зане ки синни солиш камтар калонсол буд, $200 то $3000, $3000 зане ки ёш буд. ҳамин воситаҳо мисоли гап ягон хел дар ислом туғрӣ намеомад ки инҳо раб мегирифтанд, савдо мекарданд, мефурӯхтанд, хеле чизо буданд. мисол ҳамин чизоро ман шунавида будам, дида будам хариду фурӯшое ки мисол хеле корро мекарданд. баъд буданд гурӯҳҳое ки ҷабҳатун нусра, ансоруллоҳ ва аҳроли шом, дигар гурӯҳҳои буданд ки хичонам мусалмон мегирифтанд. иша мисол кофир мегуфт меқапид мекишид, иша вай мегуфт меқапид мекишида, мусалмон ба мусалмон мезад, ҷанг мекард. бисёри гап ҳамаи восито як фанду фреб ҷо будааст, як ахмақ шидем. аввале ки ман даромадам, ҳамин ҷиҳатҳоро ман чувство кардам, ба худам ҳис кардам, ман ҳамон аввал раҳ гуфтаистадам ки чӣ хел ман ягон раҳе пайдо кунам, ҳаминҷа бубурам. баъд ҳамн як шаҳрванди ҳамонҷа буд, араб, бачаи аввал дар ҳамон больница мо табобат гирифта будем, хеле қатъи шиноси наздик шудем. баъд хонааш рафтам дубор, ҳавая гуфтам ки ягон раҳ пайдо кунам, ман ҳаминҷа бубурам. як одам қатъӣ гуфт майли ман шинос мекунам, ту бояд Эроқ, шаҳри Сурияи Раққа равӣ.
Ама Ироқ хай иҷозатнома гирифтам 50 рӯза, ки ба воситаи як тамошо ба воситаи иҷозатнома додам 50 рӯза. Ба шаҳри Рақа омадам, ҳама одам қатъи суҳбат шудаем, во хӯрдаем. Вай мара гуфт, ки матра раҳ нишон дадам баромаданда, ӯ $2000 мара метиҳӣ. Баъд ман мисоли гам вақте ки дар больницаҳо кор мекардам, хай тавбат мегирифтан одамо, ҳар хел гуногун силоҳо меовардам, тӯҳфа мекардам. Мисол пистолети автомат, ҳар хел силоҳо тӯҳфа мекардам. Баъд дар дасти ман як пистолет тапонча тамғаи Glock, аввал ман савдо мекунам $1400. ҳамин пула дар дастиш метиҳим, ки мисол раҳ ба ман ишон дод. Вақте ки раҳ ба ман ишон дод, овард наздикии граница, ман дидам ҳудуди мисол байни Сурия дар Минбиҷ буд. Минбиҷи Сурия 40 километра граница буд. Уже дидам, ки ҳамин байни Сурияву Туркия, байрақи Туркия метова, яъне ҳамон ҳудуда ман дидам. Баъд ман рафтам, ки ба кадом тариқиш осон аст. Дар ҳамин замон уже 4 рӯзи ма буд шудагӣ буд. Ман баргаштам, омадам обратно ба Масул. Ба Масул омадам. Як бача қатъи кор мекард, ба номи Маҳмадиев Маҳмад буд. Онҷо ёрдамчии ман буд дар ҳамон больница. Маҳмадиев Маҳмад. Ман аввал гирифта, мегӯям, ки раҳ пайдо шуд, биём берем мебурем онҷо. Аввал гирифтам, баъд хестем, омадем бо иҷозатнома гирифтем. Хестем омадем дар шаҳри Рақа, Айрақа, Минбиҷ омадем. Дар Минбиҷ як мотоцикл харидем. Дар ҳамин мотоцикл савор шудем. Ба сабаби мотоцикл гирифтам, ки як посто будам, мисол уҷа. Ба мошин мерафтем, ман мекардам, мепурсидам, чӣ мақсуди мисол чиз. Вақте ки маска қатирам, либосои шаҳрвандои оддӣ пӯшидему, мисол каска мондагӣ, баъд рафтем. Омадем наздикии граница, як дар уҷа кира дидам ман, Маҳмад Наим омада буд, ку бачае ки навораша ма дида будам. Аввал дидем, гуфтем, чор карсоли, гуфт, ки гуфт ман раҳ ёфтагӣ, гуфт ман баромадистам, гуфт як шаҳрванди ӯзбекистонӣ ёрдам мекунам. Аммо гуфтем, хай мо баромадагӣ ҳастем, мисоли гап чипи гап зан, ки моро ёрдам кунам, мо бироем онҷо. Гуфт майлаш. Баъд омадем, қатъи шаҳрванди Ӯзбекистон ҳамсуҳбат шудем, номаш Ҷафар буд. Ҳама мисол мотоцикл додем, бо $300 дига дар дастиш додем. Бо як силоҳи дига додемш, ки мисоли ёрдам кунад. Тақрибан 4 рӯз пас вай моро гирифт, овард ба ҳамин тариқи гузаштан мо, ва гуфт, ки ба ҳамин тариқ мебурем. Мо 3 шаҳрванди Тоҷикистон, як шаҳрванди Ӯзбекистон қатъи ҳамроҳ буд. 4 нафар баъд ба як машаққат аз онҷа тақрибан соат 8 бегонӣ буд то 6 саҳара, фақат хов кардагӣ дар замин гузаштем. Дасту поам фарихон гузаштем. Буд ҳолатое, ки парондам моро чанд тараф. Ҳолатое буд, ки мисол чӯб дар дастмон кофта баромадем, яъне минаҳо хоб кардагӣ буданд дар ҳолат. Ишқиб, ки соати 6 парвоӣ мо уже дар муқими Туркия будем. Аз онҷо мо як таксира шишта ба чиз омадем, ба автовокзали шаҳри Газантеп. Аз Газантеп билет гирифтем, билети Истанбул дар автобус. Дар автобус шишта баъд ба Истанбул омадем. Онҷа хай баъд як гостиница дар будам, мисол ба тартиб дуровардем. Соли 2015 моҳи ноябр. Баъд онҷа кор ёфтем, магазин кор кардем. Баъд аз вай бо ба ном Абудовуд Парвиз фамилияш дадам нест. Вай одам фаҳмид, ки мо мисол гирифтагим, гирифтан суратҳои моро гирифтан, партофтан дар шабакаҳои интернетӣ партофтан ва одамо доштан, ки дар Туркия, ки мисол ҳамёро ёбем, мисол ҳамё гирифтагиам. Хай ҳар гуно чиз мон кардан, гуфтан ковен ёбем. Баъд мо ҳамин баромадем дар тамос қатъи ҳамон шаҳрванди Ӯзбекистоне, ки ба ном Абуҷафар буд. Аввал дар баромадем, гуфтем, ки ба мо як паспорт чӣ дар кӯрайда. Ба мо номери телефони Зафар, як шаҳрванди Ӯзбекистон дод. Мо омадем, хай вай қатъиш маслиҳат кардем, бо маблағи $200 дод паспорти шаҳрванди Тоҷикистон. Вай ба мо оварда дод, аксоша иваз кардагӣ дода. Бо мо гирифтем, визаи Дубай кардам, ба Дубай рафтем.
Дубай дахай тақрибан 7-8 моҳ кор кардем. Чӣ кардем? Бо ай Дубай омадем ба Истанбули Туркия. Бо дар Истанбул тақрибан 1 сол кор кардем то 2017 соли моҳи апрел. То 2017 соли моҳи апрел. Баъд аз вай ман омадам бо тариқи чиз ай Туркия соли 2017 моҳи апрел буд, тақрибан 20 апрел буда. Ман омадам через Қазоқистон ба дохили Қирғизистон шудам. Шаҳри Бишкек. Дар Бишкек тақрибан як 10-11 моҳ ман кор мекардам. Кор зиндагӣ мекардам. Буд нияте ки ман биём ба Тоҷикистоне ки дар онҷа моро метарсонанд ки мисол шуморо мегиранд, мекишанд, азоб мекунанд, зиндон мекунанд. Ҳар хел гуна да ҳамхели гапҳо мегуфтанд моро. Баъд ман шиштагӣ навори интернета дар YouTube ахбори векидаи Сипара тамошо доштам. Яке мебинам ҳамин Маҳмад Наим ки қатъино баромада буд, мебинам ки авай омадааст ихтиёрӣ дар хона пеши зану фарзандиша. Хеле хирсанд шудам. Гуфтам ки яъне дурӯғ кардианда моро метарсондианд ҳар гуна, яъне ки хеле мақомот мебахшидааст. Баъд дар ҳамин навор бо баромадагӣ ки мисол статьяи 401 илова эъзо, ҳаминам мисол ман хондам, аз интернет дидам ки ҳақиқат дорад. Баъд дар ҳамин бо телефони алоқа ба чиз баромадам, ба ҳубоби Тоҷикистон, 6 модели ҳубоби Тоҷикистон бо кормандонаш алоқа барпо кардам ва гуфтам ки ман ихтиёрам пушаймон шудамӣ ва баргаштанӣ ба ватан. Баъд инам моро тариқи оварданона тартиб кардам, инам омадем, бозиёра шиштем, ина хонагиҳо қатиҳо хӯрдем, омадем хона рафтидем, омадистем, ина озод сар додагӣ моро мисоли ҳамин ҷиёнат моро яъне озод кардам. Бози ман мисоли гап он нафарҳои дар муроҷиат дорум, мисол он нафарҳое ки шумо тарсидагӣ мисоли гап мешинед дар ҳар кадом шаҳрҳое ки баромадагӣ, бисёр шармандое ҳастанд ки масалан баромадагианд, аммо метарсанд ки баргардам биёям ба ватани хишон. Ина ман ҳамин навори Наима дидам, хеле хирсанд шудам, хестам ина баргаштам. Ҳақиқат дорад. Муроҷиат кунед бо ҳубоби 6 модели Душанбе. Мисоли гап биен ҳамҷа камтар як рӯз борин мисол пурсупос дорад, тамом баъд дигар мебурем, мисол дар озодӣ мегардем. Тамом мисоли гап озод, аз ҷиноят шуморо озод мекунанд, мегардем. Биен ихтиёрӣ биёем, мисол намое ки ҳастем, ихтиёрӣ баргардем биёем. Мисоли гап давлат шуморо авф мекунад.